Ассалому алейкум тамошобинои канали ман апахарои меҳрубон ҳама каса хушомадед ба канали мо. Имрӯз духтаро дар канали ма распаковка чеки бори бишкек каргомон мешавад. Духтаро имрӯз бор қабул кардам. Рустигаб и бор кам дарак проблема шид, лекин худора шукр соҳ саломат ҳами бора қабул кардем. ҳоз ма шумода распаковка чек мекунам ва новинкаҳои қабул кардаги ма борои ҳозирашда қабул кардаги ма шумода нишон метим. Духтаро подписаться кунед, лайк ва комментарияро фаромӯш накунед дар канали ман. Духтаро иншаалло ки ҳар ҳафта борои нав мешавад, новинкаҳо ва тамоми намуди борҳо бо нархи арзон мешавад тамошобино барои шумо. Ба ҳамон хотир канали мода подписаться кунед, лайк комментарияро фаромӯш накунед. Чӣ хеле ки гуфтум ҳар ҳафта баҳри шумо борҳои нав мебиёрам. Духтаро ҳозирашда бори ҳамирӯзамона шумода распаковка чек мекунам. илтимос апахарои меҳрубон комментария ва лайка фаромӯш накунед. Дастгирии шумо духтарако пешравии мо мешава. Ай ҳаматон боз ҳам миннатдорум. Рафтем духтаро. Духтарои нозанин ина бормона ҳуй мекунем, распаковка чек мекунем. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Духтаро худованд кунад ки ҳар рӯзанам хеле мишок бор қабул кунем. Духтаро савдошон кунем тамошобинам. من بار مخلوط میکنم شما در دخترها راست باید شیر میشوم راستی نترسیم کردیم رو چی داده جا ندارم میگم حاضرشتا فقط همین بارایی که امروز در نوار میشود همین رستاکوب تچه ҳами об наличӣ мешаванд. духтарон илтимос оиди дигар боро напурсед. чизе ки дорем мана ҳамиё мешавад, чизе ки ҳастай иншаалло ҳамиё тамом шид бо бори нав мебиёяд. баъд мешавад борое ки мо падзаказ қабул мекунем, суратҳошона дар ватсап равон кунем ва мо ҳаракат мекунем шумода ёвем. баъд тамошобинон ма як пастафшики обуви хушрӯ ёфтагим. касоне ки агар афарое ки ранги ма обув дӯст дорам, мехоҳанд ки обувҳои фасон бисам, кроссовки угиём хеле чизе фасон. дар таи комментария обув гуфта нависед, ма ҳисоб мекунам. агар комментария обув бисёр шавад, ма дар видеои навори оянда вай мекунам, обув меёрам, вай мекунам, распаковка мекунам. дар вайно фурӯши обув мешавад бо духтаро. барои ки ман пасавшики хуби хуба ёфтагиам. ва дигар чизое ки тамошобинои азизи ман шумо мехоҳед дар канали ма бинед ки мо биёрем бифурӯшем. номи ҳамун чиза ба комментария қайд карда гузаред. ҳамун комментария бисёр шид, ман ҳамун чиза обязательно оварда шумода навор карда ба фурӯш мебурам. озмера духтаро шурӯъ карда ҳуй кунам, навормон давом метиҳад. тамошобинои азиз кочора ҳуй кардам. ман у тарафи навора видеора стоп кардам ки уҷаша ҳуй кунам, дар камера набиём. ба ҳамон хотир духтаро бисмиллаҳи раҳмони ҳуй мекунем бора. ма ки у қадар имконият надорем ки ба хуҷа кор кунем, дар навор набиём. дар ҷа духтаро сумучкаҳо ҳастанд, платьёе ки падзаказ шида буд, материалаш мулоимак ва ранги туника бори ваё ҳастанд. жилеткаҳо ҳастанд, наму жилетка баъд бо чӣ буд фазаҷа бисёр чизаказ падзаказай. ино духтаро пижамоанд, пижама заказ карда будум. вай тройка двойка мегам канш хебе ҳай вай ҳаё заказ кардагӣ. рости ё танишон наметим ё падзаказан тамошобино. баъд сумкачаҳои қабул кардагим. ира мечкашояд духтаро не видно. почему ты мне раньше не говоришь? баъд тамошобинои азиз духтарои меҳрубон успед кунен апахаро намин дубовикора намин платьёра заказ карданда успед кунен барое ки количествоша на он қадар бисёр қабул кардам. успед кунен духтаро ина. баъдам ё пижаман духтаро ҷа оператори дига дорем ёдам дудесак. и пижамаи духтаро
тройка, пятерка, се чиз, 5 чиз да як комплект ай духтаро. Иё пад заказ шудаган. Иё ама пуй карда наметонам тамошо бинам. Анака сумкачомон духтаро. Иё ям пад заказ шудаган. Ҳоли нархоша дар навор мегум, чтоб шумо навора то охира тамошо кунед. Так мо чӣ меган? Рости гап хай шароити моро медонед, хонамон қа шароит надорад, ба ҳамин хотир кухнем ки равшан ай, бароим дар кухниш барои шумо навор кардесам. Ана ин амди сумкачара қабул кардам духтаро. Иё ҳамаш пад заказан тамошо бинед азиз. Баъд ҳами хеле чанд замок дора. Одамое ки документ медозанд, пул медозанд, косметикаям мебарад духтаро. Иё сумкачам духтаро. Ма ая пастачи чанд та сумка гирифтам. бисёр сумкаи зебои духтаро бовар кунед. худам нами агар дар фурӯш намешид шароит медоштам, ҳамаи ҳамёра мегирифтам. дида чӣ хушрӯи духтаро. тамошобини азиз, сумкачаомона шуморо нишон додестам. распаковкаи сумкачаош деста ина. ира хай пеша ҳисоби шӯй кунам. беҳад сумкачаои фасон, беҳад сумкачаои хушрӯ духтаро. Ранг шаб чихи светивай, пудровый, нежный, ями розовый хотя ралаш кадаги. Чанд замок доран ё фасоношонам ҳар хелай духтаро. Чанд замок доран, чанд фасон доран. Ҳоз машмода распаковка кардесам. Иншоалло дар видеоҳои оянда машмода вай мекунам. Навор мекунам бо ёра отдельно. Ана инам ди сумкачара қабул кардем духтаро, диден. Диден чӣ хушрӯи духтаро. иёрам ҳамихе барои документу, барои косметика чанд кистача дорам. ёроли пурра хушрӯ навор мекунам. кнопкош даҷа магнит хатян мечаспам духтаро. так расидем навбати ваёмон кардиганомон духтаро. ё кардиганам размерошон ай 46 то 56 ай. ҳозирашда замин да пастастан гирем. ана ин намуди платьера қабул кардагем духтаро. ана ин намуди сумкача духтаро. ма медонам ки ира нечи хушрӯи духтаро. ма медонам ки ҳастан апау харои сумкачаора нағз мебинам духтаро ки ошиқан хеле сумкачаои фасонан. ҳар як зан, ҳар як бону сумкача бояд дошта боша хати худаш. баъд почти каждый дуюм ҳами зан, ҳами ҳози қариб ки ҳар як ҳами духтаро занако қатишон сумкача доранд. қариб ки ҳамашон. барои ҳамон ма барои шумо духтаро сумкачаои фасон қабул кардам. иҷара дута духтаро леопардови ай. агар ҳами ҳози қайчима ё так дар ватсап духтаро оиди анами леопардови сумкача бисёр вай рафтак. ё пад заказам духтаро ина. диде ё пад заказам тамошо бинон. ира пад заказ қабул кардагем. як духтарак суратча инстаграм ёфта равон кардак. ай ҳамиё дута заказ кардам. дида чӣ хушрӯи. инаш сафедаи духтаро дар ҷош монем. ин распаковка чекай тамошо бина. тамошо бина азиз, ё распаковка чека. так чӣ меган. худо ки видеом хушрӯ омада бошад, шумода маъқул шавад. тамошо бина азиз, ина ин намуди шоколад мешади. чӣ хушрӯи духтаро. ба худо беҳад нами чашмои одама мебарад духтаро. ирам чанд замок дора, чанд кистача дора тамошо бино. ирам ози да ҷош мемонам, чтоб дасти соҳибишта соғ саломат рафта раса. ҳамин чизое ки дар навор ҳастаи духтаро ма шумода якаи нимтаиша нишон додестам. касе ки заказ оформид кардания духтаро успед кунед. рақамам дар рӯи экране ва датаи комментария мондагия нависен, заказотон оформид кунед. тамоми россияда отправка дорем. анаи моделҳои вай мунад. платьё мунад духтаро. ёрам қабул кардем. так да иҷа
вай вай чӣ мегӯям даҷа безрукавкаи дрози беостин дорем бо безрукавкаи калтаи беостин дорем ёрам навор мекунем иншоалло распаковка чеки мо ҳамин қади духтаро ба охир расид додима ёра баъд ҳуй мекунам буроварда натонистем шо духтаро ассалому алайкум апа хоҳарои меҳрубон тамошобинои канали ман ҳама каса хушомадед ба канали мо духтаро тамошобинои азиз фаромӯш накунед канали мо да подписатсия кардана духтаро ва лайк мондана барое ки тамошобинои азизи ман нигоҳ мекунам просмотр кардаген лекин лайка ҷихидаги нестен обидна тамошобинои муҳтарам илтимос лайка ҷихида гузарен дастгирии шумо пешравии мо духтаро агар шумо лайк монден бисёр просмотр мешавад корҳои мо пеш меравад духтаро ба мухотир ман ҳар яки шумо миннатдорам агар ҳамин лайка ҷихида подпискара ҷихида гузаре хоб тамошобинои азиз ҳаматон да як бор миннатдорӣ хидмат баён мекунам барои дастгиритон барои тамошо кардан лайк мондан заказ кардантон духтаро имрӯза навори мода тамошобинои азиз анами хеле платье қабул кардем платье туника қабул кардем ами коротка гӯем агар нигоҳ куне иҷада ваёи манекенмо разния қадошон разния нигоҳ куне длиннаша бинед дидаем одамои қадпаста то пола мешавад длиннаш одамои қаддрозда айзону хела поён мешавад тамошобинои азиз хулас анами намуди туникои мо тканошон ангора духтаро касоне ки бо материали ангора шинос ҳастанд медонанд тканшон ангора ҳай мулоимакай духтаро беҳад мулоими сабуки хушрӯи шушта мепӯшанд остиношон манай хеле вай кардагиай баъд капюшонка қатия тамошобинои азиз ирамози худам майда кардагиям тамошобинои азиз ино капюшонка қатиянд духтаро касоне ки ранги ма капюшонка нағз намебинанд ира мехе кушода духтаро ва намехе сатра медозе сатра итай киртатон медозе капюшонкошона мегире ва намехел сахт мекаше мебанде узл када ба як ҳисобе ки капюшонка нест мешавад ки мешавад бинем майдачида қариб ки нест мешавад умуман халал намерасонад касоне ки капюшонкаро дӯст медоранд ягон балаклавка мепӯшанд ай болошам хе хушрӯ када капюшонкая намира партофта мегиранд духтаро изиш уже зависид ай шумо мекунад ябне чихе светиш хушрӯя духтаро чихеле ки гуфта гузаштам духтаро материалошон беҳад мулоимаки хушрӯанд ҳами барои зимистон то што нада духтаро ҳами чизе ки ҳами зимистон да дар кора ҳамия духтаро ма худам ростига ба инами намуди ангора доштум чанд қа пӯшидим шушта пӯшидим беҳад материали аҷоиботай духтаро ба мухотир успед кунен размерошон бисёр бад гап задам размерошон ай 50 сар мешаванд духтаро размерошон тамошобинои азиз ай 50 то 60 иноя духтаро размерошон ай 50 то 60 анамин танаи манекенои мода ҳозир размерои 50 касоне ки размери 48 мепӯшанд ё 46 кушода ки хушрӯ да таношон местанд мешава одамои 46 48 пӯшидагида такрор мекунем духтаро анами 50ҳои мо туғри мегиранд чихеле ки гуфтум размерошон ай 50 то 60 ма худам духтаро 48 мепӯшам мада 100% туғри шидагианам ё барои ҳами успед кунен духтаро заказотонро оформид кунен анаки гуфта мегзарам ба бор дигар размерошон 50 то 60 дорем наличи и расветкаш духтаро я упаковкаи последнишай мефурӯшам ирам 50 то 60 размераш ҳастай фақат я упаковкаи ахиронаш мондагиай ай ин свет ҳоли дорем наличи ҳастай ҳозирашта успед кунен духтаро заказотонро оформид кунен иноя нархш духтаро 1300 рубл нархи анамин туника платьё духтаро 1300 рубл успед кунен заказотонро оформид кунен доставка ба тамоми шаҳру ноҳияҳои федератсияи Русия дорем духтаро ба мухотир ҳаракат кунен заказотонро успед кунен оформид кунем рой кунем шумо да духтаро мутаассифона соли нав шидестае лекин иншаалло 1-2 рӯз баъд почтои Россия кор намедироянд ва ҳамкориро давом медиҳем духтаро ина бинед чихе дароза барои одамои қад пастам қад дарозам фарқ надорад духтаро ди чихе дарозиш хушрӯй марҳамат кунен ма ира духтаро нархи аптоиш қатӣ додестам 1300 рубл успед кунен ма сёмкага дестам кӯдакам дар хонанд тамошобино
1300 рубл гуфта мегзарам духтаро. 50-60 размерш, ай 50 то 60. Манам ин дута расветка в наличии ҳастай ҳозирашта. Инаш як упаковкамон тамом бигем ки тамом мешава. Ай инаш ҳоли бисёр дорем. Успет кунен духтаро, заказотона оформит кунен. Хеле тамошобинои азизи ман, то видеоҳои оянда дар давоми видео духтаро безрукавко мешава, тунико мешава. Бо чӣ дорем косметика мешава духтаро. Хайр, лайк ва подписатсия кардана фаромӯш накунед духтаро. Ай ҳаматон миннатдорам. Шумо ки лайк моден, подписатсия кардену комментария карден духтаро, барои мо хеле пешравӣ мешава. Ай ҳаматон миннатдорам ва лайка фаромӯш накунед тамошобино то наворҳои оянда. Тамошобинои азиз, як чиза ногуфта намонам ки платьёи мо, туникои мо духтаро вай дора. Чӣ меган? Манам хеле разрезак дора духтаро. Касоне ки кор мекунанд, бисёр медаванд, ранги ма чақонанд. Манам хеле разрезак дора духтаро. Чӣ хеле ки шумо десте свободна рах гашта метавонед духтаро. Ассалому алайкум. Боз як бори дига тамошобинои канали ман, апа хоҳарои меҳрубон. Ана хеле безрукавка получаят кардагим духтаро. Чӣ хеле ки шумо дидестен. Длиношон айзону поюнай духтаро. Размерошон 46 то 50. Яъне ки 46, 48, 50, 52, 54, 56 размер меравад духтаро. Размер мераванд духтаро. Баъд нархошон 1500 рубли расистки духтаро. Касоне ки заказ кардан мехоҳед, рақамҳо дар рӯи экран апа хоҳарои меҳрубони ман. Барои заказ кардан дар WhatsApp нависед, ман заказои шуморо оформит мекунам. Почта транспортная компания қатъи рӯй мекунам духтаро. Чӣ хеле ки шумо дидестен, ё анам хеле безрукавкои бигем ки баҳорӣ ва тирамоҳиян. Барои бигем ки одамое ки ҳами як чизи сабукак пӯшанд мехоҳанд, як чизи сабук ки ҳами вай боша, анами сахт меразад духтаро. Ино киста доранд духтаро. Ина духтошон ҳамин чӣ хеле тозаи хушрӯй. Ё духтаро киста доранд, длиношон айзону поёнай, заму қатиян духтаро. Капишон доранд бо духтаро анаи хел. Чӣ хеле ки гуфта гузаштам тамошобинои азиз, нархошон 1500 рубл. касоне ки заказ кардан мехоҳанд духтаро, рақамҳои WhatsApp-и рӯи экрандан нависед. Ман заказои шуморо оформит карда ба тамоми вай Россия рӯй мекунам духтаро. ира як бор духтаро ҳами атпари тилхати утуг мекунед, аз ҷои бод мешавад духтаро. ман рози саросима упаковкаошон гирифта барои шумо навор кардастам, барое ки вақтум беҳад камай. дар ин ҷабо бор бисёр дорам духтаро. барои ҳами тез шумода навор бинои азиз. на чӣ хеле тен анами хеле безрукавкои фасон получат кардем. успет кунен, дар WhatsApp нависен духтаро. нархошона чӣ хеле ки шумо дидесте беҳад арзон мондум, барое ки мехоҳам ки ҳар як шумо дами нарх даступ набоша ва ҳар як апа хоҳари меҳрубони ман ҳамин чиза дар худаш позволит кардатона. барои ҳами тамошобино лайк ва комментарияро фаромӯш намекунем. видеои мо давом дорад духтаро, бо мо бошем. як бор дига ассалому алайкум подписчикои азиз. ҳама каса хуш омадед духтаро канали мо тамошобинои азиз. подписатсия кардана ва лайк мондана фаромӯш накунед духтаро. и видеои дигари мо мешава. хеле кардиган қабул кардем духтаро. чӣ хеле ки шумо дидестен, расветкаш фақат сиёҳай мутаассифона, дигар расветка надора. манами хеле вай қатияй сангча қатияй духтаро. киса ҳам дора духтаро. чӣ хеле ки шумо дидесте, барои телефон мондан, ягон пул мул дору пору дохтан духтаро. хеле одамо қачон дору мегардонанд, пул мегардонанд, телефон мегардонанд. мондан киста дора духтаро. размерошон ай 46 тар мешава. манами манекени ки майда дидестен, размери 46 пӯшондаги меша духтаро. размераш ай 46 то 56 ай духтаро. нархошон 1500 рубл духтаро. ҳоли шояд дар комментария бинависен ки чида ҳама чизити 1500, барое ки мехоҳам ки ҳама дар дастрас боша. майра 2000 бугум, ҳозир қимати бад мешава. 1200 гӯям, арзони бад мешава, барое ки майра доставка пули кардагим каргодаи сусу. ба ҳамон хотир 1500 нивам нимне гуфти гапо ки ҳеч ка хафа нашава, ҳама розӣ боша. ва апа хоҳарои мо хучодам хе нархи арзон қатӣ позволят кна. ба хотири шумо духтаром хе нархҳои арзон мондагим ки шуморам ҳамин чизоро пӯшида тоне позволит карда тоне. мисол яхе одам аст меган қимат намегирам. ба ҳамон хотир 1500
нархи ардушияи духтаро. подписатсия кунед, комментария ва лайка фаромӯш накунед. Боз гуфта мегзарам размерашон 46-56, яъне ки 46, 48, 50, 52, 54, 56 нарх. тамошобинои азиз, материали анами кардиганои мо бошад духтаро, трикотажа. хотиррасон мекунам. дар навор мутаассифона фаромӯш кардам. ба мо хотир ёдоварӣ мекунем ки материалошон духтаро трикотажан. бори духтаро бишкекай тканиш трикотажа беҳад качестваш аҷоибай духтаро, беҳад хушрӯя. барои заказ дар рақамҳои рӯи экран будагӣ менависем, заказумона оформид мекунем. иншаалло ки дар рӯзҳои хуб мепӯшем. хай тамошобинои азиз, то рӯзҳои оянда.